дар баҳор як фасле аст ки тамоми вуҷуди одамизод умуман чизе ки ҷон дорад зинда мешавад ва мо ҳам илҳом мегирем, менавозем. падару модари ман дар Кӯҳистон таваллуд шудагиам, дар худи дашти ҷум дар деҳаи Ёл, ҳам модармон ҳам падармон. Ва тобистон мо мерафтем Ёл, дашти ҷум, ҳамун зодгоҳи падару модармон. ҳамин 3 моҳра дар ҳамунҷа мо мегузаронем. ҳар вақте ки ҳозир ягон мерем, ҳамун давраи кӯдакӣ, ҳамун ҳамин деҳа чӣ хел аст, деҳа худаш як ҷой аст ки ҳамун алаф як чизо ҳамун бӯи ҳамун алафҳо аллакай айне ки ҳамунҷа ворид мешавад, ҳамун давро дарам ба ёдат мезанад. мо аз оилаи ҳунарманд ҳастем. вақте ки шодравон зиндаёд падарамон устод Достӣ Орзуев ҳамин ғиҷак менавохтанд ва ҳамун писари охирон хурдӣ ман будам, баъд гуфт ки ҳамин касби худамро ба ҳамин писарам мебахшам. баъд ба мактаби мусиқӣ маро бурдамон. баъд аз мактаби мусиқӣ ба омӯзишгоҳи мусиқӣ хондам. аз омӯзишгоҳи мусиқӣ ба институти санъат дохил шудам. институти санъатро то ин ҷониб давом дода гаштам. ман аз самими қалб ин наврӯзи хуҷастапайро ба тамоми мардум ва тамоми ҳамватанони азизамон, касе ки моро мешунавад, гӯш мекунад, табрик ва муборакбод мегӯям ва бигзор ки тоҷикистони азизи мо мисли имрӯза ҳамавақт хурсанд, обод бошад ва наврӯзиро ба тамоми ҳамватанони азиз табрик ва муборакбод мегӯям.